дар чорабине ки дар осорхонаи шаҳри ҳисор доир гардид, намояндагони кумитаи зан ва оила, бахши фарҳанги шаҳр, мамнӯъгоҳи давлатии ёдгориҳои тарихиву фарҳангии қалъаи ҳисор, осорхона, адибону ҳунармандони мардумӣ ва донишҷӯёну толибилмон иштирок ва суханронӣ намуданд. дар ҳамоиш баромадкунандагон аз ҷумла қайд намуданд боиси сарфарозист ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатиашон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар баробари таҳлили амиқи вазъи сиёсӣ, иҷтимоию иқтисодӣ ва соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи мамлакат ба соҳаи фарҳангу маданият таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, бо мақсади тараққӣ додани соҳаи сайёҳӣ ва такомули ҳунарҳои мардумӣ чун муаррифгари шоистаи Тоҷикистони Биштосо ва фарҳанги миллию арзишҳои маънавӣ соли 2018-ро соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон намуданд. бояд гуфт ки роҳандозии чунин иқдоми наҷиб бештар аҳли фарҳангиён, кормандони осорхонаҳоро пурмасъулиятар мегардонад, чунки осорхона оинаи таърих эътироф гардида дар муайяну муаррифӣ ва намоиш додани ҳунарҳои мардумӣ мисоли кулолгарию пайкарсозӣ, рассомию наққошӣ, дузандагию зардӯзӣ, заргарию оҳангарӣ, дуретгарию насоҷӣ нақши муосир мебозад. дар чорабинии мазкур зиёда аз 35 нафар ҷавонону духтарони ҳунарманду ҳунардӯсти шаҳри ҳисор ширкат варзида дар даромадгоҳи осорхона намоиши ҳунарҳои мардумӣ аз ҷумла заргарӣ, чӯбтарошӣ ва бофандагиро ба маърази тамошо гузошта буданд.